ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. Ирӯз 9 ноябр соли 2023. ирӯза навор ду дона Opel Astra F, Opel Vectra A, Vectra B, Astra G, Mercedes-Benz, Toyota Corolla, Daewoo Leganze, Lacetti, хулоса навор тенҷи бадай 2107 ваз ва дигар моша тамошо кен. ҳамин наворда бачаҳо ай ҳамаи шумо хоҳиш моро тамошо кардем. хушбаҳолтон ҳамин тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, лайки ҳамура бимонен, моро дастгирӣ кунед бачаҳо. ай ҳамаи шумо хоҳиш мо барои шумо наворои тенҷ мекунем. барои реклама имо WhatsApp рақам мондагӣ муроҷиат кунед бачаҳо. хона, замин, квартира, велосипедай, телефонай, компютерай, компанияй, офис аппаратай, тракторай, чизе боша барои фурӯши реклама муроҷиат кунед. иншоалло рекламаш бикунем бачаҳо. дар комментария ҳатман нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино лозима, мо иншоалло аз рӯи комментария навор мекунем. лайкора бизанед, дар ҷо бишинед, навора тамошо кунед. мо боша эълона сар мекунем бачаҳо азиз. мошини фурӯшӣ якум қабул кардем Opel Vectra B дӯстон азиз. солаш 1999, айни ҳол дар Нора қарор дорад. бо нархи 40000 сомонӣ савдо мешавад. рақамҳои Русия WhatsApp доранд. рақамҳои телефон дастия метавонед занг занед, WhatsApp ёки номерои дастида. газ бензин кор мекунад. мотор 1.616, коробкаш механика, 100% ходовой, 100% коробка, 100%, ҳуҷҷатош 2 моҳа, балоно нав, дискови рамашка. мошини айни ҳол дар шаҳри Нора қарор дорад. варианти алишӣ надорад. тозакай хушрокай мошин. касе ки мехарад рақамҳои WhatsApp да аз номи канали мо гап занед, иншоалло бо ягон сум скидкатон мекунад бачаҳо. ҳамин қадр хизмат бари шумо як кардем бачаҳо азиз. касоне ки мошинхари ҳақиқӣ ҳастен, худошон занг зада оиди мошин бо маълумотҳои прораб бигирем бардор азиз. ҳамин қадр маълумот равон карда мо шумода хондем. мошини фурӯшии дим дӯстон азиз, Opel Astra F, солаш 1996, айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 38000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвош бензини газай дар кузофи хечибек, авиё мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон дард надорад, чашкиҳош варид надорад. 4 балон нав, ҳамаи ҷош ништиякай. ака маънои ништияк чӣ боша худотон медонед, дар комментария нависем, мо ёд бигирем бачаҳо азиз. документош ҳамаш хоб документош тамом шудагай, бисёр арзон намешавад. илтимос беҳуда занг назанед, мошин на ходвай мегарда. хулоса касе ки харидори аниқ ҳастанд, рақамода занг занед, боз муомила мекунем. беҳуда занг назанед, илтимос. бас дӯстон азиз, касоне ки мошинхар ҳастен, мошинфурӯшода беҳуда ва баҳуда зангшо назанед бардор азиз. мошини сеюм Daewoo Leganze, ҳамин састаяне, фақат мошина дарунша сурат гирифта киян бардор азиз. солаш 1997, айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 17000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвош гази холӣ дар кузофи седан, бензин задагӣ нестанд. моторош 1.8 механика. ҳолати мошин хубай, ҳолати гардиштай, хулоса вайрон нестай, хеле задагӣ пусидагӣ хулоса нестай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касоне ки мехоҳед рақамҳои 901 44 57 57 занг занед, аз номи канали мо гапзанон кунед. иншоалло бо камтар муомила ҳам дорад. 17000 сомонӣ дар душанбе қарор дорад. касоне ки харидор ҳастен, ана ҳамона занг занад. беҳуда нороҳатшон накунед азиз. мошини фурӯшии чорум бардор азиз, Mercedes-Benz E-Class, ҳамин ҳолат дарош тоза кожа салон. солаш 1997, айни ҳол дар душанбе қарор дорад. 45000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвош бензини газ дар кузофи седан, краскаи сафед, тозаки хушроки фасонакай мошин. авиё мотори мошин 1.8 литр, 33300 километр пробегша қайд кардагиян. коробка передачи механика. мошин 100% ягон дард надорад. срош намефурӯшем. занг занед, ҳамин рақамҳои 933 да гапзанон мекунем. нархи наво туғрӣ гирифт, омада бихаринш. дӯстони азиз, касоне ки мошинхар ҳастен, аввал рақамҳошонро занг занед,
оиди мошин маълумотошро бигирен. беҳуда мисол ай ленобод ба душанбе нарен, аввал муомила кунен, баъд барен гап занен. мошини фурӯшии навбатӣ бигем хато намекунем. Toyota Corolla дӯстон азиз, солаш 2010 мошини хушрӯякай. айни ҳол дар Қурған, дар бохтари Қурғонтепа қарор дорад. 115,000 сомонӣ нархеш. вагон ай мошин меган. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузофи седан, краскаи тозаки сафед. ҳабиё мотори 1.8 литр, коробка передачи механика. вагон дар ҳолати олӣ қарор дорад. камбудиша ёфтен, мошина бепул бигирен брен. хона, замин, квартира. телефони компания аппарат велосипеда гов моло замина квартира боша. агар бачаҳо рақамҳои WhatsApp дар аввали видео мондагиай роиш кунен, иншоалло ҷошта рекламаш мекунем. дорем хеле мошин роиш ки ҷошта мегав ки я бачак. хулоса ки бачаҳо барои реклама муроҷиат кунед. мошин навбатӣ ВАЗ 2107 солаш 2005. солош кӯҳна ҳам нест. бо нархи 17,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар душанбе. сӯзишвориш бензини газ дар кузов седан, краскаи сафед. мотор 1.5 литр, коробкаш механика. мошинча беҳад хубай. бо ай пеш мақсад муомила мекунем. камтар чақчақ дора. успеткан омада биги ВАЗ 2107 солаш 2005. марҳамат, касоне ки харидор ҳастен занг занен, рафта харидорӣ кунен. лайкҳое ки дар тарафи дасти чапай бачаҳо 300 дона 400 дона лайки ҳаст. аммо лайкҳоро бимонен дар болош, бизанед лайкотона. навора ба ҳазур тамошо кунед. ҳоли навор дурозай бардор азиз. беҳтарин наворо дар пешай. мошин навбатӣ Chevrolet Lacetti солаш 2007. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 36,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ Кормена ҳардаш, дар кузофи седан, краскаи сафед. ҳабиё мотор 1.6 литр, коробкаш автоматика. 112,000 километр пробег. беги мошина айпишти зиндагӣ боша. наноқа маълумот беҳуда нороҳат накунен. тозаакай мошин. балонои 70-80%. коробка, мотор ҳамаш созай. документ дора. хадавои соз. дар кузов пусидагӣ мусидагӣ чиз нестай. ҳолати мошин хулоса ки тенҷай мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ. ҳамиқа маълумот дӯстон азиз. касоне ки мехаранд, боз худотон метавонед рақамҳошона занг занен, муомила кунед, оиди мошин гап занен. мошин навбатӣ дӯстон азиз, Opel Astra G солаш 2000 дар душанбе қарор дорад. бо нархи 41,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин тозаак хушрӯ, дар кузофи хэтчбек. мотор 1.6 литр. моторша нав кардагиам дӯстон азиз. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи хэтчбек. коробкаш механика. мотор 1.6. мошин 100%. мотор, коробка, хадавои понни 100%. вагонай мошин задагӣ пусидагӣ надорад. хадавои тӯбча. харидори аниқ занг занен, муомила мекунем. савдо дар назди капоти мошин. беҳуда нороҳат мо накунен. ҳамиқа нарх 41,000 сомонӣ дошта бошен, омада гап мезанем. бо иншоалло суҳбат мекунем оиди мошин, оиди нарх навошон. хай арзонтон куна бачаҳо, шумо да хуб муомила мекуненда фақат. мошин навбатӣ дӯстон азиз, Opel Vectra A солаш 1993 дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 15,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузофи седан. айбшад дестем бачаҳо дар амрӯи экрани телефони компютера дигар дигаротон. кузов седан, краскаш тозаак. мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошин камтар кор дора. мақсад тарафи пеш краска бо як камтар пақа шудагӣ бачаҳо. ҳамиқа мақсад дард. хай худотон зонг мезанед, оиди мошин маълумоташа мегирен. ин ҷанавор боқӣ мераса бачаҳо азиз. аммо лайкотона намонда бошен, лайкҳоро монен дар имо WhatsApp рӯй кунем бачаҳо да. иншоалло ҳастанд нафарое ки мошинхар ҳастанд. оно равон кунен, бо подписатсия мекунанд.
навори имза набошад навори паганада бо мошинаи сос йаъне айдо хабардор мешаванд. шумо ҳам тамошо кунед. ба ҳазур. салом алейкум.